Салом алейкум. Ана имрӯз мо аз ҳамонҷа ҷое ки писта шинондагӣ будем, пистаҳое ки буромадан гирифтем овардем, 1600 дона тахминан писта буромад, мо гирифта кӯчондем, инҷа шинондему, обтияш осон шавад гуфта даруни чуқурӣ шинондем, инҷа об сар метиҳем. Ҳамин об аз тагаш пур шуда меравад. 1600 дона марҳамат кадоме дар кор аст. Айни ҳол савдо кунед 20 сомонӣ метиҳам. Тирамоҳ зимистон 40 сомон мешавад ин. Ҳозир гиред агар моҳи август сентябр аллакай гирифта мешинонед бо лояш. Нархаш ҳозир 20 сомонӣ. Такрор мекунам, зимистон 40 сомонӣ мешавад. 1600 та дорем. Унҷода ҳоли бо мешинонем. Чӣ гап шуд ҳозир ман нишон диҳам шумода. Мана ин пистаҳояш набуромадан. Мо мековем, дохили ҳамин писта намеёбем. Метакем писта нест. ҳаминҷа гӯдаки бисёр буд. Фикр мекунам ҳамин хоки бисёрро андохтану пистаҳоро киса задану рафтане, набинед. Мегӯм коригар нест. Коригар пур. Коригар аз куҷо 200-300 сум, коригар 50 сум, 60 сум. Коригар нест. Ҳама гӯдакҳо овардем, ина дузида рафтан, ҳамаро дар кисашон задан. Ягонта намемурояд. Мекӯбем, намеёбем. ҳакун боварӣ кардем. Манам хе писташинонӣ шуд. Хай ҳар сол мо вай мебинем, зарар мебинем, дар зарари худамон бо дарс мешавад ба мо. 3-4 та дига мана пистаҳои эронӣ мондааст. Баркард хаяк 10-15 та дига. Дигараш набуромад. Дар паноҳи худо бошад. Худо нигаҳбони шумо бошад. Кадоме гирифтанӣ бошад, ба телефони 988 30 59 99 муроҷиат кунад. 988 30 59 99. худо нигаҳбони шумо бошад.